Ҳамада салом бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Дар видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи фокусҳое гап мезанем ки ин фокусҳо аз рӯи нақша амалӣ нашуданд. Марҳамат дӯстон, ба касе ки видеоролик интереснай тамошо кунам, мо бошад сар мекунем, рафтем. фокусники амрикоӣ бо қувваҳои ғайриоддии худ мардумро дар ҳайрат мегузорад. ин шахс бензинро дар даҳонаш гирифта бо он алоб сар медиҳад ва боз метавонад дар даруни об 17 дақиқа биистад. ва боз аз ҳама як чиз аҷоибияш дар он аст ки ӯ метавонад қурбоққаро бихӯрад ва боз зинда онро барорад. ва дӯстон, фокус бо картам яке аз фокусҳои беҳтарини ҷаҳон аст. ва дар ин ҷо чӣ хеле ки мо дидем дӯстон, ин шахс ба дасти як духтар як ашёеро медиҳаду ва картаҳоро ба замин тақсим кардан мегирад. мегӯяд як рақамро худат бигӯ ва як картаро аз даруни инҳо бардор. ва бояд ки ҳамон рақаме ки он духтар фикр мекард аз дарун ҳамон картаҳо мебаромад. лекин дӯстон, бинед ки чӣ гап шуд. You say your card out loud. 6 of hearts. The 6 of hearts. That's the card you were thinking of. Can you tell everybody what number you rolled on the die that you've been holding? 4. 4? Put your finger on the fourth card. Yeah. And you said 6 of... Oh, well, close. I mean, it was almost it. It was a good try. No, but the truth is, you see how the ace really looks? Like, if you look at it, see how it really looks like... Here, watch. See how it looks like the 6 when it moves, kind of? Unfortunately, we need to try one more to redeem that. чиқе ки мо дидем дӯстон, ин ҳам яке аз фокусҳои хатарноктарин ва душвортарин аст. ин фокусҳо қариб инҳо ба хубӣ ба анҷом мерасониданд. лекин дар охирин лаҳза ин духтар латтаи сиёҳро аз дасташ меафтонад ва ин кори онҳо дар назди судяҳо маълум мегардад. лекин ин фокусник худашро гум намекунад ва фокусашро то охираш давом медиҳад. телефон дар бутилка, чиқе ки мо медонем дӯстон, одам як намуд намеистад. фокусникҳо ҳам бошад ҳамон хел фокусҳои худашонро дигар кардан мегиранд. аввалан фокусникҳо дар фокусашон телефон на, балки себ ё ин ки чалаи тиллоро истифода мебурданд ва ҳоло бошад ба ҷои себ телефонро истифода мебаранд. ва дина мо дар ин ҷо ду одаме ки гӯё ки якдигарашонро намешиносанд, онҳоро меорад ва аз дасти якеаш телефонашро мегираду гӯё ки дар даруни яке аз бутилкаҳо меандозад ва дигарашро мегӯяд ки ту ба рақамҳои ин писар занг зан. Can you call Tom's number, please? He's calling. Is it calling? It's calling? Yeah. I hope you've got signal in there, mate. Alright, you know what? If you're with Tom in the audience here, can you call his phone, please? Call it as quickly as you can. It's a live magic show, people. Anything could happen. лекин чиқе ки мо дидем, ҳамон қадаре ки он духтар занг мезанад, занг ба ин телефон намеояд ва маълум мешавад ки ин фокус ҳам дурӯғ будааст. фокусе ки гӯё як одам дар даруни як коробкаи оҳанин ё ин ки ягон ҷои дигар меистад ва зуд аз ҷои дигар пайдо мешавад. ва агар дӯстон ин намуд фокусро дар майдон иҷро кунӣ, ин хелом душвор аст. агар дар телевизор баромад кунӣ, ин хелом осон мешавад. барои он ки бинед дӯстон ки дар ин ҷо гӯё ки ин мард ба даруни телевизор медарояд ва худаш аз замин пайдо мешаваду дар ҷояш гӯё ки як духтари дигар бошад. ва чиқе ки мо дида истодем, дар ин ҷо ин духтар каме ҳам бошад хатогӣ мекунад ва дар камера меафтад. лекин хушбахтона ин дар камера аст ва инро бурида гирифта мешавад. агар ки дар саҳна бошад, инро гирифта намешавад. об дар шиша. ба фикрам дӯстон шумо дар бораи фокусники беҳтарини ҷаҳон Гарри Будер маълумот доред ки ин фокусник гарчанде ки фокус мекунад ва ба мардум писанд намешавад ва мехоҳад ки як фокус мекунад ки ин ба ҷони ӯ тавонад зарар расонад ва ба мардум писанд ояд ва ин шахс ин фокусро ба анҷом мерасонад. ва дар ин ҷо бошад дӯстон, ин духтар мехоҳад ки ҳамон фокусро такрор кунад ва якчанд маротиба инро такрор карда буд ва аз уҳдааш баромада буд. лекин дар ин ҳолат ин духтар наметавонад. агар якчанд лаҳзаи дигар судяҳо дер мекарданд, мумкин аст ки ин духтар мемурд.
و با همین ویدیورولیک امروز با انجام رسید دوستان. باوری دارم که ویدیورولیک به شما پسند اومد. به کانال حتما پادپیس کرده، زنگوله رو پخش نمایید تا که از برآمد ویدیو آینده ما باخبر باشید. خیر دوستان، تا ویدیو آینده در پناه الله باشید.